ҳамада салом алейкум дӯстон, Муҳаммад Шариф ҳастам бо шумо ва барномаи имрӯза аз рубрикаи Антидаҷол. гап мезанем дар бораи Лангулӣ ва чӣ гуна ӯ ҳамсари Коля Тоҷика тӯҳмат мекунад ё ин ки ростша мегӯяд. Шумо худтон хулосша барораи ман намедонам, фақат гӯш мекунем. Ҳамсари он шахса гунаҳгор мекунад, гӯё ки ӯ худаш гуфтагӣ боша ки Коляра ҳабс кунен, аз оне ки 1 миллион метиену озодаш мекунен. Касоне ки дар муҳоҷирати Федератсияи Русия ҳастанд, барои тамошо кардан дар YouTube маҳдудият доранд. Ҳамчунин бародаро видеоҳои ман дар TikTok ҳам мебарояд. Метавонен ки TikTok-да тамошо кунед агар ки битонен, ва ё ин ки агар ки VPN лозимтон боша, VPN-ра тавсиятон метиҳем ки як VPN да ҳама чӣ кор мекунад. Android-аю, iOS-ай, Mac-осай ва ё ин ки Android TV-ю дигараш якта да ҳамаш кор мекунад. Тарзи скачат ва установид карданаш ама подробно видео кардагим дар барномаи пешина ва ҳамчунин ссилкаи худи VPN ама тавассути Telegram канал мемонам дар якум комментария. Медроен меҷиқен Telegram канал мепартоятон аввал инструксияи установка карданаша мебинену ва дар поёнаш ссилка ҳастай, метавонен установид кунен, истифода барен. Лайк монданро фаромӯш накунен ва оғоз мекунем барномаро. Бо парвозавия арзон зиёрати хонаи Аллоҳ 13500 сомон аз Тоҷикистон. Барои он хотире ки аксия рафтестай. Рейс моҳи феврал рӯзи 14-ум. Аксия давом мекунад то рӯзи 1-ум. Сева хӯрок меҳмонхона, сафар ба шаҳри Тоиф, зиёрати Маккаву Мадина. Роҳбаландони тоҷик танҳотон намемонад. 5 литр оби замзам, ҷойнамозу китоби Қуръон, ҳамаи туҳфа, рақамо рӯи экрантон. Шитобу дер намон. Навачароти гоз камтарги сусак бишурен гуфто хеш табор мегӯем. Баъд ҷи кидем ами сусак ҷи кидем такем гузад ами погза қариб хеш табор бигӯем. Дар бораи агент гап задестан бародаро камтараша дар ҳамиҷа гӯш мекунему, баъдан мавзӯи Коляда гап мезанем ки чӣ гуна чӣ гуфтеста нисбати ҳамсари ӯ. Баъд фаҳмид, баъд гуфт ки дигар тамом гуфт, ака гуфт тайни рӯз эътиборан гуфт ман гуфт тра ҳурмат мекунам, эҳтиром мекунам гуфт. Мақсад гуфт байни ман ва ту акав додаре ки қати чуча ҳамеша шапидан мегирем ки эсем Шарипов нафаҳмад гуфт. яъне ки дар бораи агенти ба гап задаистай медонед шумо, чунин барномаҳо якчанд та баромадаги аллакай и қисмои баъдишай дар бораи чӣ гуна даст доштан бо ҳукумати Россия ва барои чӣ хотир СВО-ро дастгирӣ мекунанд ва барои чӣ хотир медонист ки дар Крокус чӣ гап шидаги бо зидди бачаҳои тоҷик гап зад, ҳамаша дар асоси маълумоти ана ҳамин агент кардаги будем нисбати ҳамун гап задастай. Ҳозир ба дигар одам ҷолибиш дар ҷа сар мешава. Гӯш кунед. Недавно сообщество зада будам, худаш маро попросид кард. Гирифтам задумаш. Гуфтам мефаҳмад, гуфтам ҳамодан гуфт ки намефаҳмад, гуфт тоғрия гуфт. Гуфт хай ягон чизиш бинависам ки нафаҳмад. Баъд гирифт задакаш, баъд аймара ӯ гирифт задак. Ягон чиз бинависам ки нафаҳмам, гӯё ӯ гуфтаиша, гӯё ки ман нафаҳмам. Яъне ки фикр кунем ки ҳамин қадар ин одам ақла тафаккуруш пастай ки агенте ки ман дар дуруш мондагиам дараҷаи беақлии ҳамин одама худаш ошкор мекунада. Ай тарафи мега биги сообщество бза, мега ки немефаҳмата, мега ки хай ма короче Исусу мегумша нафаҳма. Баъдан ма иҷа Идриса гуфтам ки ман туда чӣ голос рой мекунам, то ин ки баъдам дай бугӯй ки штобе ки гӯё ман намефаҳмида бошум. Фикр кунед шумо, агар ки действительно Идрис одами ин мебуд, и сообществоаш мезад, ма ягон фикр намекардам. Лекин беақлӣ и дар асоси оне ҳастае ки ҳамира фикр намекунад ки агар дар асл Идрис одами ман набоша, одами и боша, пас дар ҳоли сообщество задан ягон гапи дига, баҳона дига Идрис ёфта наметавонад ки ман боварш кунам ки одами ту нест. 100% маълум мешавад та сообществоаш ки зади, значит ки одами ту ҳисоб мешавад. Лекин ман ҳеч чиз нагуфтам. Барои чӣ хотир? И хиёл карда ки ман нафаҳмидам. Барои он хотире ки нақшаи ма буд. ба худо мерам, хидмат мекушам. тара ҳамин қадар лоҳ кардан ки ҳам маълумот додӣ, маълумот гирифтӣ не, ҳам маълумот додӣ, бо ҳам одама сообщество задӣ барномаша. Маладес. Қарсак аз ҷиҳати беақлӣ дараҷаи якум. Ма ку бародару ахсарбачай эсем Шарипов. Я просто похлопаю. Акун давомша гӯш кунед. Сообществотон омад дидам ва ма ахта дидам. Ма сообщество ахта дидам Идрис ҳазада қайистан гуфтам лангари и хадурак боша ки ҳамун сообщество кна бо да сообществоаш ба гап наза.
но аслша бигирем агар ҳайрон шудагӣ нестӣ, чунки деман ген хатиам гап зада иста ишам бовар кардагӣ. блин تمام چیزت به شنبیا дар як вақт ай бародаро нигоҳ кунед, яъне ки я агент хати гап мезана, аму агент хати гапошон мегреза, ӯ агента меброра худаш мефурӯша, нодониста дар оне ки намедонист ки агенти май меброраш мефурӯшаш, яъне ки хиёнат мекунад нисбати ҳамун одам. имена Лангули нисбати ҳамун одам хиёнат мекунад, чунки Лангули хиёл мекард ки ӯ одами Лангули ай. якум агент хиёл мекард ки одами Лангули ай, намедонист ки ма тайёр кардагӣ мешавад, дарак надошт ва мо интизор шидем, таҳдид кард ки мефурӯшаша, интизор шидем ки ҳамин кора бикуна. Когда ам хибоша бигӣ брораш? барноми худо қасам ку ма ҳар як чизоиша дорум ҷура, ҳар як чизоиша дорум прост. Действителан хе кард хест ам одама фурӯх. Баъдан ма картҳоро кушодум ки и одами ту не, одами ма буд, лекин ту мирғ баромадӣ ки одамеро ки хиёл мекардӣ одами хитай баровардӣ фурӯхтиш ки одами хитай, яъне ки фаҳмаи шумо бародаро Лангулиро чӣ гуна одамай. Як бор дига мегӯм касе нафаҳма, одамеро ки намедонист одами май дар асл одами ма, ин намедонист, хиёл мекард ки одами хидчай, хиёл мекард ки маълумотои маро метияша, ҳамун одама мегира мефурӯша, дар эфираш бизичаи ма гуфта масхараш мекуна. ин ами хел одамай. фаҳмидин? вақте ки хатишо ҳамкорӣ карден ягонтатон рӯзуш биянем хеле мебураям мефурӯшатон. И девнара скриншот кам парфтун гуфтум ки чияй? гуфтум тарик на гуфт ки о просто далбеб штаган. ман дигам гап дарафтам. албатта далбоеб штаган ки намефаҳмам ки баъди ӯ қати ту гап зада истай, бо турам нафаҳмида истай. хоб дар ин ҷамъхай мактаби психологии Шарипов зур кор мекунад. бо вуҷуди и дар ин ҷа роли якума мебозад чи беақли ин одам дар як раи рост дут агента хурдагия чанга коша. والله قسم ما گگ کسیولی Я просто похлопаю. хоб акнун гап мезанем бародаро дар бораи чӣ гуна ҳамсари Коля тоҷике ки ба гуноҳи ина ҳамин одамо, ина ҳамин Лангулиу Момаҷон шиштагӣ буд, имрӯз маҷбурш кардан ба ҷанг рӯй кардан. ша касе ки намедона ҷанг ки ин одам оиладор фарзанддорай. аз ин ҷанг баргаштан имконият хеле ҳам камай бародаро, хеле ҳам камай, лекин Аллоҳ нигаҳбонуш бошад. тарафдор нестем ки ягон одам рафта дар ин ҷанг кунад, ҷанги мо нест, лекин ин бародара дар ҳолате ки қарор дорад мо фаҳмида метавонем. Аллоҳ нигаҳбонуш боша. видеои моро мебина намебина иш муҳим нест, яке агар бина саломи худ мерасонам то ба ту брат, дуогӯем ки Аллоҳ нигаҳбон бошад. бинем ки чӣ мега, гуноҳа дар сари ки мезана. Таҷвизни Коляра ку вақте ки 1 миллионш гуфтанд, вақте ки 1 миллионш гуфтанд, гӯшдорӣ мара. вақте ки 1 миллионш гуфтанд 1 миллион да меборем, занаш гуфт ки ба ёдорин шумо ҳамин ҷойра ки Коля тоҷик худаш видео кардагиай аз маҳбас ва гуфтагиай ки ҳамин хе гап буд ки да 1 миллион мебаровардан, лекин ино накардан ҳамин кора дар ҳоле ки буд ҳамун сум зиёдтар. гӯш кунед ака, ҳамин гап бо як тараф дига тасдиқи дига аз дуруни худшон, яъне ки ина Лангули худшам аз ҳамон аввал медонистай, лекин нигоҳ кунед ки чӣ мега, гуноҳа ай кӣ мекунад. таҷвизни Коляра ку вақте ки 1 миллионш гуфтанд, вақте ки 1 миллионш гуфтанд, гӯшдорӣ мара. вақте ки 1 миллионш гуфтанд 1 миллион да меборем, занаш гуфт ки пашол лонгу брен гуфт тормаш ки ман гуфт 1 миллион надорам, ман ту чига мара назанг надоди, ман худо медодум мебароварденаш. чӣ хел мефаҳмед ҳамин гапа бародаро шумо? гӯё ки ӯра 1 миллион гуфтиян, да 1 миллион мебаромадай, занаш ҳамсари худаш гуфтагӣ боша ки не барен тирмаш кунен, да киҷо туғурӣ мегира ҳамин гап. ма рад ё ин ки таздиқ намекунам ин гапа, лекин шумо худтон ба ақли солим як бор фикр кунед, ин одам чӣ гуфтаистай. одаме ки гапа задаистай ки ино сум ҷамъ кардан барои озод шудани Коля. ва ин гапа бо як бор дига мегӯм, пурраша Коля худаш гуфтагиай дар ин ҷа чӣ гап буд. бобоҷон болои ҷойнамоз мебурад, зан то ба ман дига фаҳмидӣ мега падарҷон, ту барои мо падарӣ, агар зано 1 миллион медодам, ҳоли ма даъво ёб мемирам. критагариро аввал аз сари бобоҷон одамое ки ба ном бояд ба муаххидшон оморих кардан, бояд кӯмак мекардан ки одама буроран,
ин одамо коре карданд ки одама шунондиян э бача ва ҳамин гап бо мегум тасдиқ мешавад ки 1 миллион ҳаминҷа гап дар бораи сари 1 миллион рафтагӣ будааст дар асл мана просто время нагуфтам фаҳмидӣ ҳамун замоне ки қабли давданаш ҳамун замон то саҳару саҳар абед бегашам хеле 1 миллионш гуфтан 1 миллионш гуфтан занаш гуфтай барои турмаш ки гуфтай ман 1 миллион ягон сум надорам гуфтай баъдан ман гуфтам барои чӣ мада набуромадин ман медодум то мерафтем мебуровардинаш мард бачаи корро намекунад мард бача корое ки шумо карден мард бача намекунад албатта мард бача ин корроро намекунад корое ки шумо карден сума ҷамъ карден одамере ки ба 1 миллион бароварда мешуд шумо чандин миллион ҷамъ карден 3-4 баробар зиёд ҷамъ карден аз оне ки одама бароварда мешуд лекин ба ҳамун сум набароварден барои чӣ хотир ки сума тақсимот карден сума ба ҳар тараф тақсим карден ва ҳоло гап мезанем хитам медаронӣ гап мезанӣ дар бораи ки бароварда 1 миллион 800 ҳазор додӣ оз беишам гӯш кунем конкури матра задиват кард сухан ху одам ҷамъ кардамта чикорот кардам матра савол десам ох матра савол додам нами якм савол ами ки матра чӣ задиват кардам тра барои чӣ занг задам чиз кардам матра дар чӣ задиват кардагӣ ҳоло дар инҷа меган яъне ки и эфир кардагӣ дар эфир як шӯхӣ карда 50-50 гуфтагӣ но муҳимаш он аст ки аҳамият не ки номира нагирифта меган ку гап соҳиби хича меова тасаввур кунед яъне ки гап маълум неста и одам номи ира нагирифта дар бораи момаҷон гап зада ва 50-50 гуфта ягон шӯхию ягон масхара дига карда и одам амира ҳисоб мекунад ки ира задиват кардагиан фаҳмиден меган ку гап соҳиби хича меова ҳамин агар дар дуруни талпа дод бизае кунте бугӯ мегарда ҳамин нигоҳот мекунад ҳама рӯшу тараф рафтеста барои чӣ хотир ки аз байни ҳамун одамо ҳамиай ҳамун шахсе ки шумо номша гирифтем барои ҳамун хотир чӣ ба тира қард кард дар чизе ки номи тира нагирифтиян гуфтиян ту ба худ кашидӣ барои он хотире ки ту ҳамун ҳастӣ барои кори колияку ту билан 1 миллион 800 ҳазор наметуна буровардам додагӣ медонем ира ту ура матра маҷбур накардам ту бирай битӣ 1 миллион 800 ҳазор буроварда додагӣ мега хуб а пештар гӯш кардем ки колия тоҷика мешид ки ба 1 миллион буроранд хуб иноша як тараф мемонем дуюм тараф саволи аз ҳамада мантиқӣ ҳамаи шумо да бародаро барои кадом асос агар ки ту 1 миллион 800 ҳазор бароварда дода бошӣ ҳам бароварда додӣ дар асоси чӣ барои чӣ барои чӣ агар ки дар коргнагор набошӣ ё ин ки ба хотири колия додӣ барои дӯстот буд рафиқат буд агар ки дар инҷа хотири колия рол мебозид вақте ки 1 миллион дар корш буд ӯ вақт медодӣ мебаромадӣ бона кардӣ ки намедонистӣ дарак надоштӣ чӣ хел намедонистӣ дарак надоштӣ ки шумо збор кардем барои колияра шумо қатиш дар алоқа буден шумо медонистен ҳамин ситуатсияра баҳонаи хеле аз ура ҳамун рӯзу то обедча гуфта буданд ман то обедча дарак наёфтам ман бегашт дарак ёфтам аллакай дир шуд ин баҳонаҳо дар кӣ мегзара ин гуна баҳонаҳо дар кӣ мегзара ба мисли ки ҳамун дар саҳнаи лаҳзаҳои гуворо буд сафедкунанда мега ки ҳамин даводави мо намешид мега шуморо гуноҳтона бахшида озод кардани будиян мо ҳаракат кардем ки тара 1 сол битиян шумо ана ҳамун намуд кӯмак мекардагиҳоем ки ҳаракат кардем ки наброрану одама а вақте ки аз интернет ҳамакаса ҷиқидемтон дигар роҳ набуд аз ҳар тараф ба хирвадир карда бароварден чанд суме ки тонистен додену даҳани одамои даъвогара бастен инаи кор дар инҷа рух дод вагарна ту гунahгор набошӣ ту нагирифта бошӣ чӣ кор накарда бошӣ дар асоси чӣ гунаҳе ки худат мегӯй 1 миллион 800 ҳазора бароварда додӣ агар дода бошӣ дар асоси чӣ
дар асоси чӣ ту видео кардӣ гуфтӣ ки мерам момаҷон 99 мағозаша бизнеса ай дасташ мекашим мегирем. Барои чӣ ту ин гуна аз ҳабқатӣ дар прямой эфир равона шудӣ ба сари момаҷона? дар асоси кадом гуноҳош? хуб гуноҳотон тақсимай. агар ки накунен ҳамаро мебурорум фош мекунам, ҳамаро мебурорум гап мезанем гуфта. аз ӯ тараф ӯ буромад лангулие ором шав. барое ки тай ҳаматон тарай. барои зинг бигиронен даҳан банден чанд қадаре ки тонистен бароварда аз ҳар як кадомо дар ҳар як гӯша отдельно мағозачаву бизнесу чизо дорем. ба чӣ? ба суми реклама ютуби кора карда мешава? Не албатта. суми реклама ютуб метавона зиндагитро пеш бара. лекин ӯ намуд сети магазинҳое ки шумо мекунен ӯ намуд нест. ё ин ки гап занам дар бораи чанд хона доштанат лангулӣ. ҳозир шумо бародаро дар бораи чанд хона доштани ӯ гап зан чӣ дахолат дорад дар инҷа гуфтана и хеле фикр накунем бародаро. и подсказка барои лангулӣ, барои роҳ доштани ма дар дигар манбаи маълумот. аллакай худаш лангулӣ метавонад дарк кунад ки ма ира аз кадом манбаи маълумот гуфтестам. и қадари кӯтоҳаги гапа. аз ҳамин хотир лангулича ту ҳеҷ вақт ором набест. фикр нака ки вақт мегзара ҳамаш тинҷ мешава. пештар бия чира бугум та. якум агент, дуюм агент. ту фикр накун ки ту амн мемонӣ. фикр накун ки алоқа накунӣ қатъи одамое ки намешиносишон амн мемонӣ. як подсказкаи дигар метиҳам то ки фаҳмӣ ки ту дар ҷои амн нестӣ. то кадом вақта баъдан мегум то кадом вақта. ҳоло подсказка чунинай. дар вақти аз ҳама ҳолатҳои оромит барта нигоҳ кияй? ҳамқа подсказка басанда айта. так что ту дар амн нестӣ то ҳамон вақтира ки чӣ корҳое ки нисбат ба ма кардагӣ, тӯҳмат, таҳқир, дашном, ҳамаи дар ҳамаи ба андозаи ана ҳамин хел корҳои кардагит тарозу мемонӣ. ба андозаи ҳамаи ана ҳамин бахшиш мепурсӣ, иқрор мешай. бахшиши хел не ки агар ма ихел бошум ихел. иқрор мешай ки действительно гунаҳгорӣ. баъдан бахшиш мепурсӣ. реальный бахшиш. реальный бахшиша матра мегум баъдан чӣ гуна. лекин ҳолиам ту метавонӣ фикр кунӣ ки вақт мегзараву ҳамаш тинҷ мешава. не, вақт бигзара процент мехӯра. аз чанги ма ягон одаме ки нисбати ма бадӣ кардагиай беҷавоб намемона. ягон одаме ки нисбати ма бадӣ кард беҷавоб намемона. яхе одамо мегӯянд кинагир. ман кинагир нестам. ман ира номус медонам. ман ира номус меҳисобам. и кинагирӣ нест. ба сухани гуфтагӣ ҷавоб те бра. инам як заррачаҳо буд. заррачаҳо аз манбаи маълумотҳое ки Шарипов дора. барои фаҳмидану бедор шудани ту ки ту ҳоло як позитсияра гирифтагӣ. тинҷ бестам, хаб бестам, ҳамаш тинҷ мешава. вақт ки бирава ҳамаш тинҷ мешава. не. метавонанд ки дар дигар ҳолатҳо чунин боша. лекин дар ҳолати Шарипов не. дар ҳолати СМ чунин ҳолат намешава. дар ҳолати Муҳаммад Шарипов вақт бигзара ҳал намешава. вақте ки нисбат ба Муҳаммад Шарипов гап задӣ бояд ҷавоб бугӯй. охирон срокаш вақти маргай. ё худи Муҳаммад мегзара ё ин ки ту мегзарӣ баъдан хаб мешава. агар ҳар дутон рӯи замин бошен пас гунаҳгор бояд ҷавоб бута.